ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбаси барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова. имрӯз дар шаҳри Душанбе дар мавзӯи масъалаҳои мубрами муҳофизати солимии модар ва кӯдак, коронавирус ва солимии репродуктивии занон ҳамоиши ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. дар кори ин тадбир олимони соҳаи тандурустӣ ва табибони муассисаҳои тандурустӣ иштирок ва маърузаҳои худро вобаста ба масъалаи мазкур пешниҳод намуданд. гузориши ҳамкорнамон дар ин хусус. беморие ки феълан домангири ҷомеаи ҷаҳонӣ гардидааст, новобаста аз сину сол вазъи саломати ҳар нафарро метавонад сироят намояд. ташвишовар он аст ки COVID-19 имрӯзҳо миёни кӯдакону наврасон ҳам асари зиёд гузоштаву тибқи мушоҳидаҳо дар кишварҳои мухталиф бо оқибатҳои нохуш миёни атфол анҷом ёфта истодааст. ҳамин вазъи нигаронкунандаро имрӯз як гурӯҳ табибон, олимони соҳаи тандурустӣ ва ходимони илмӣ дар шаҳри Душанбе баррасӣ кардаву раванди сироятёбии модару кӯдакони навзодро таҳлил карданд. зимни ин ташаббус коршиносон натиҷаи таҳқиқотҳои гузаронидашударо миёни модарон ва тифлони аз занони бемор ба дунё омада ироа карда барои ҷонноксозии корҳои табобатӣ роҳҳои гуногуни илман асоснок ёфтаро манзур карданд. дар ҷумҳурӣ оид ба чӣ тавр пешбурд кардани занони ҳомила мо стандартҳои худамонро дорем. занони ҳомилае ки бо COVID-19 бемор шуданд ё ҳам пешгирӣ, ҳам табобат, ҳам пашбиҳи дунҳо дар онҷо омадааст. бо мехоҳем ки бештар ин бемориро дар ин занон мо омӯзем дар оянда, бо дигар намудҳои табобат ва пешгириҳои навро ҷорӣ намоем. таъкид гардид ки раванди табобати модарони гирифтори COVID-19 ва атфоли аз онҳо ба дунё омада зери назорати қатъӣ қарор дошта, табобати онҳо дар доираи усулҳои озмудашуда роҳандозӣ гардидааст. аз ин рӯ табобати онҳо дар муассисаҳои тандурустӣ натиҷаи хуб дошта, пас аз шифоёбӣ пурра онҳо ба хона бармегарданд. кӯдакони гирифтор ҳам ба ҳамин шакл бо ҷалби мутахассисони соҳиб малака нигоҳубин карда мешаванд. дар ин тадбир ҳамчунин масъалаҳои талафоти репродуктивӣ ҳангоми сирояти бемории COVID-19, ҷанбаҳои генетикӣ, нуқсонҳои модарзодии тифлон дар давраи пандемия баррасиву муҳокима гардида, дигар роҳҳои муассири табобат барои фаъолияти ояндаи табибон аз ҷониби олимон пешниҳод карда шуд. ҳарчанд ки айни ҳол мавҷи чорум ва панҷуми коронавирус аксари кишварҳои дунёро фаро гирифтааст, хушбахтона дар Тоҷикистон ҳодисаҳои олудашавии сокинон ба ин беморӣ қариб ба мушоҳида намерасад. новобаста ба ин, бо мақсади пешгирӣ аз хуруҷи бемориҳои сироятӣ дар саросари ҷумҳурӣ анҷом додани тадбирҳои беҳдоштӣ идома дорад. аз ҷумла кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Бохтар субҳу шомгоҳон ба кӯчаю хиёбон, ҷойҳои ҷамъиятӣ, боғу майдонҳои истироҳатии шаҳр баромада чорабиниҳои безараргардониро ба роҳ мемонанд. гузориши навбатии ҳамкорони мо аз раванди тадбирҳои беҳдоштӣ дар маркази вилоят омода шудааст. пеш аз оғози корҳои фаҳмондадиҳиву безараргардонии кӯчаҳо, роҳбарияти маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Бохтар бо кормандон ҷаласаи корӣ баргузор намуда, самти кор ва маконҳои безараргардониро муайяну муносибат ба сокинон фаҳмонида шуд. корҳои безараргардониро кормандони марказ аз назди корхонаву идораҳо, ташкилоту муассисаҳо оғоз намуда, дар боғи марказии шаҳри Бохтар ва дигар ҷойҳои серодам ба сокинон ниқоб ва дигар маводҳои зарурӣ тақсим намуданд. риояи гигиенаи шахсӣ, безарурат набаромадан ба кӯчаю ҷойҳои серодам, истифодаи доимии ниқобҳои муҳофизатӣ ва дигар паҳлӯҳои эмин будан аз бемориҳои сироятӣ бори дигар ба сокинон фаҳмонида шуд. аз тарафи мутахассисони марказ дар иншоотҳои зери назоратӣ вобаста ба пешгирии бемории сироятӣ дар ҳамаи иншоотҳои зери назоратӣ пешниҳодоти санитарӣ ба монанди фосилаи иҷтимоӣ, пӯшидани ниқоб, таъмин намудани маводҳои антисептикӣ ва дигар чорабиниҳое ки вобаста ба коҳиш додани вазъи бемории сироятӣ сафарбар карда мешавад, корҳои фаҳмондагӣ гузаронида шуда истодааст. ба гуфтаи масъулин, тамоми талошу заҳматҳои пайдарпайи онҳо пеш аз ҳама ба ҳифзи саломатии аҳолӣ аз ҳама гуна бемориҳои сироятӣ равона гаштааст. ҳамин аст ки эшон кӯшиш мекунанд то тавассути маҳлулҳои безараргардонӣ паҳншавии тамоми вирусҳоеро ки ба солим модани мардум таҳдид мекунад нест гардонанд. имрӯз кормандони маркази назорати давлати санитарии эпидемиологӣ новобаста саати корӣ, яъне дар ҷойҳои ҷамъиятӣ тақсими буклетҳо, навиштаҷотҳое ки барои ҳама гуна пешгирии бемориҳо нависта шудааст тақсим намуда истодаанд. дар идома роҳҳои марказӣ, ҷойҳои гардиши оммаи шаҳрвандон ва кӯчаю гулгаштҳои маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар бо истифода аз техникаҳои махсус безарар гардонида шуданд. бояд зикр намуд ки чунин тадбирҳои безараргардониву таблиғотиро маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Бохтар ва дигар ниҳодҳо минбаъд ҳам роҳандозӣ намуда, аҳолиро бо ниқоб таъмин ва кӯчаҳоро бо маҳлулҳои махсус безарар хоҳанд гардонид.
ҳамасола ба хотири ҳифзи солимии аҳолӣ ва расонидани хизмати баландсифати тиббӣ ба ниёзмандон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон садҳо адад бунгоҳ марказҳои нави тиббӣ сохта ба истифода дода мешавад. дар ҳамин замина дар яке аз деҳкадаҳои дурдасти ноҳияи дӯстӣ бо ибтикори соҳибкори маҳаллӣ бинои замонавии таваллудхонаи минтақавӣ бунёд гардид. ҳамкорони мо дар ин бора иттилоъи бештар доранд. барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва таҳкими базаи моддиву техникии муассисаҳои тиббӣ дар деҳаи кӯҳдомани ҷамоати шаҳраки 20-солагии истиқлоли ноҳияи дӯстӣ бо иқдоми соҳибкори маҳаллии муҳаммадӣ Темуров як таваллудхонаи нави замонавӣ сохта шуда рӯзҳои наздик мавриди истифодабарии умум қарор дода мешавад. иншооти мазкур аз як ошиёна иборат буда дорои ҳуҷраи қабул, ҳуҷраи модару кӯдак ва ҳуҷраи таваллуд мебошад. нақша гирифтем халқи худум ҳамҷода таваллудкунара дур наравад, азобу мардум сабук шавад гуфта ҳамин ният карда будам. иншоалло ман ниятам барасадем. 30 солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон бо халқи кӯҳтумон бо туҳфа кардем. мавриди зикр аст ки сокинони деҳаи мазкур солиёни зиёд аз набудани чунин маркази тиббӣ танқисӣ кашида барои бароварда сохтани ҳоҷати худ ба маркази ноҳия ва дигар шаҳру ноҳияҳои гирду атроф раҳсипор мегаштанд. ра дур буд ай 10 километр зиёд инҷо халқ зиндагӣ мекунад, ай 10,000 оила зиёдтар қар 15,000 ана барои ман чанд бор дидим худумам мушкил мешавад. миннатдорем аякай Темуров ҳамин хел сохтмона кардак мода нақс шид не ки мо мехоҳем ки ҳамин ҷаба кор кунем. ино бисёр душвор мекашиданд барои ай раҳдурӣ. ина ҳозир касалои преэкламсияи вазмин ҳастад то унора то района мебаранд, уно таваллудшон нағз намешавад. таваллудхонаи мазкур бо технологияи навини соҳа муҷаҳҳаз гардонида шуда дар он 4 нафар табибони касбӣ ба ҷои кори доимӣ таъмин гаштанд. тибқи иттилоъ ин муассисаи тандурустӣ барои зиёда аз 10,000 нафар аҳолии ҳамин рӯсто пешбинӣ шуда ҳам барои хизматрасонии самти кӯмаки аввалияи тиббӣ мутобиқ аст ва ҳам ба занони ҳомила хизмат хоҳад расонид. имрӯз дар донишкадаи ҷумҳуриявии такмили ихтисос ва бозомӯзии кормандони соҳаи маориф даври минтақавии озмуни омӯзгори соли Тоҷикистон оғоз гардид. озмун 3 рӯз идома ёфта, дар он иштирокчиён аз ноҳияҳои тобеи марказ донишу малакаи худро пешниҳоди аъзои ҳакамон менамоянд. тафсилоти бештар дар гузориши Раҳмоналӣ Сафаралиев. дар маросими ифтитоҳи озмун аъзои ҳакамон, иштироккунандагон ва намояндагони соҳаи маориф аз шаҳру ноҳияҳо иштирок доштанд. иброз гардид ки озмуни мазкур охири ҳар сол бо мақсади дарёфти омӯзгорони боистеъдод, навовар, эҷодкор, қадрдонии меҳнати омӯзгор ва рушди фаъолияти касбии кормандони соҳаи маориф гузаронида шуда дар ин самт аз тарафи Вазорати маориф ва илм барои дар сатҳи баланд ва шаффоф доир намудани он тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. муаррифии таҷрибаи кории маҷлиси падару модарон, кор бо компютер, дарси конкурсӣ аз рӯи ихтисос, таҳлили дарс, соати тарбиявӣ ва ҷавоб додан ба саволҳо шартҳои озмун ба ҳисоб рафта, дар маҷмӯъ аз рӯи 8 ихтисос иштироккунандагони даври минтақавии озмуни омӯзгори сол миёни ҳамсабқат хоҳанд кард. омӯзгори сол иштирок дорам аз ноҳияи Нуробод. даври якум дар мактаб шид дар доираи 10 нафар, дар онҷо ғолиби даври якум гаштам. ба ноҳияи Нуробод даври ноҳиявӣ аз инҷа 15 нафар буд, аз ҷониби 15 нафар ман ғолиб шуда ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат ёфтам. ҳозир бошад дар ин давр иштирок дорам. қобил ба зикр аст ки озмуни мазкур дар 3 давр мактабӣ, шаҳру ноҳиявӣ ва минтақавӣ баргузор гардида, рафти он аз ҷониби кормандони бо таҷрибаи соҳа назорат карда мешавад. дар даври минтақавӣ озмуни омӯзгори сол 2021 аз 13 шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ғолибон иштирок намуда миёни ҳам рақобат менамоянд. озмуни минтақавии омӯзгори сол то 13 ноябр идома карда, ғолибон бо ҷом, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои дастандаркорон қадрдонӣ мегарданд. дар асоси барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд барои солҳои 2017-2022 дар Кумитаи занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. ҳамкоронамон дар ин бора иттилоъи бештар доранд.
дар чорабине ки ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва дар асоси барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби занону духтарони лавиқатманд барои солҳои 2017-2022 баргузор шуд, роҳбарият ва кормандони кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, сиёсатмадорони варзида, чеҳраҳои шинохта, адибону ровиёни мумтози кишвар иштирок намуданд. Дар оғози чорабинӣ зикр шуд ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали солҳои соҳиби истиқлолӣ ба масъалаи тарбияи ҳамаҷонибаи занону бонувон ҳамчун самти муҳимтарини сиёсати давлат ва ҳалли мушкилоти вобаста ба оила ва занон диққати аввалин дараҷа зоҳир намуда, ташаббусҳои созандаи занону бонувонро дастгирӣ карда нақши занонро дар ҷомеа боз ҳам болотар бурданд. бо мақсади таъмини иштироки васеъи занон дар ҳаёти ҷамъиятию сиёсӣ, иҷтимоию фарҳангӣ ва идоракунии давлат, ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон то ба имрӯз як қатор санадҳои меъёрию ҳуқуқиро қабул намуд ки онҳо ҷиҳати баланд бардоштани мақоми зан дар бунёди ҷомеаи демократӣ нақши муҳим мебозанд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа баҳри аз байн бурдани стереотипҳои гендерӣ оид ба нақши зан дар ҷомеа заминаи мусоид фароҳам овард. аз ҷумла ин тадбирҳои ҳукумати мамлакат ба беҳдошти вазъи иҷтимоӣ, иқтисодӣ, фарҳангию маънавии оилаҳо, пешгирии зӯроварӣ нисбати занон, баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа, иштироки фаъолонаи онҳо дар идоракунии давлат, тайёр намудани кадрҳои болаёқату донишманд аз ҳисоби занону духтарон, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи занон нақши муҳим бозид. иштирокчиёни чорабинӣ ҳамчунин доир ба дигар масъалаҳои мавриди назар, фикру андешаҳои худро баён доштанд. ҳанӯз аввалҳои фасли гармо бо мақсади иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2021-2022 аз ҷониби муассисаҳои таълимии мамлакат тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, то ин замон ба миқдори зарурии маводи сӯхт захира гардидааст. аз ҷумла масъулини ноҳияи Ховалинг тамоми муассисаҳои таълимиро бо ангишт, ҳезум ва сӯзишвории дизелӣ таъмин намуданд. гузариши ҳамкоронамон аз ин ноҳия. бо мақсади рафъи мушкилот дар масъалаи зимистонгузаронӣ маорифчиёни ноҳияи Ховалинг тадбирандешӣ намуда, бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия миқдори зарурии ангишту ҳезум захира карданд. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 ва 6 таъмири дару тирезаҳо анҷом дода шуда, шишабандиро пурра ба охир расониданд. тибқи шартнома ба муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ба номи Саидаҳмад Каримов дар анбори ин муассисаҳо беш аз 30 куби ҳезум захира карда шудааст. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 бошад, ба фасли сармо омодагии хуб диданд. айни замон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 335 нафар хонандагон ба таълими тарбия фаро гирифта шудааст ва омодагии муассисаи таълимӣ ба давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2021-2022 айни замон 12 тонн ангишт аз ҳукумати ноҳия ва 28 куб ҳезум аз хоҷагии ҷангали ноҳияи Ховалинг харидорӣ шуда, пурра майда карда шуда дар ҷои махсус нигоҳ дошта шудааст. ва ман боварӣ том гуфта метавонам ки масъалаи таълимӣ ба зимистони дар пешда пурра омода мебошад ва он ангишту ҳезуме ки захира шудааст пурра аз зимистон бо сари баланд баромадан мумкин аст. гимназияи давлатии ноҳия ба хати озоди барқ пайваст мебошад ва симхонаҳо ба воситаи печҳои барқӣ гарм карда мешаванд. ба ин хотир 31 адад печҳои муосири каммасрафи гармидиҳанда харидорӣ карданд. раҳбарияти муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 дар ҳамкорӣ бо хоҷагии ҷангали ноҳия ҳанӯз 2 моҳ пеш беш аз 25 куб ҳезум ва 4 тонна ангишт дастрас ва захира намуданд. мо мувофиқи шаҳрномамон 33 куб ҳезум дар муассиса гирифтагӣ ҳастем. ҳамаи синфхонаҳо бо печҳои гармидиҳанда хуб ташкил карда фасл шудагӣ аст. хуб тирезаву дарҳои бино ҳам бо шишабандӣ карда шудаанд. боварӣ дорем ки зимистонгузаронии солҳои 2021-2022-ро бе мушкилӣ ба анҷом мерасонем. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 бошад, соли гузашта аз таъмири асосӣ бароварда шуда ба шабакаи мустақими гармидиҳӣ таъмин шудааст. аз ин рӯ дар ин муассиса миқдори зарурии ангишту ҳезум захира шудааст. ба дастгири мақомоти иҷроии ҳукумати давлати ноҳияи Ховалинг ва маблағгузорӣ дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ангишт ва ҳезум ба пуррагӣ таъмин шуданд. инчунин ҳама муассисаҳои таълим ба хоҷагии ҷангали ноҳия шаҳрнома баста, айни ҳол дар ҳама муассисаҳои таълимӣ
با پورگی ازم تامین کرده شدند. همه مؤسسات تعلیمی در تیرزا و از تعمیل شبانی برآورده شدند. زمستان سالهای 2021-2022 به مشکلی پس سر می‌گردد. بنابر اطلاع شعبه معارف دوام 2 سال اخیر برای زمستانگذرانی مؤسسه‌های ساحه معارف با خواجگی جنگل شرطنامه بسته مواد سوخت از جمله هیزم خریداری میکنند و در این سمت مشکلی ندارند. شیرین جان سفرزاده، سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه خوالینگ برای برنامه نوید. ҳамин вазъ дар ноҳияи баландкӯҳи Масчоҳ низ дар сатҳи хуб бароҳ монда шуда барои мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ то имрӯз беш аз 500 тонна ангишт дастрас гардидааст. дар ноҳия 60 муассисаи таълимии асосӣ, литсей ва кӯдакистонҳо фаъолият менамоянд ки ҳамагии онҳо барои гузарондани давраи тирамоҳ зимистони имсола омодаанд. гузариши навбатӣ аз ноҳияи Масчоҳ. дар ноҳияи Масчоҳ 60 муассисаи таҳсилоти миёнии умумию асосӣ, литсей ва кӯдакистонҳои давлатию хусусӣ фаъолият дошта барои бемомоният паси сар намудани фасли тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 аз ҷониби масъулини шӯъбаи маорифи ноҳия беш аз 500 тонна ангишт захира карда шудааст. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ ҷиҳати таъмини фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар фасли сармо омодагии хуб диданд. бомпӯш ва шишабандии синфхонаҳо طبق طلبات اجرا گردیده و پیچکه‌های بخاری و دیگخانه‌ها در حالت کاری قرار دارند. طبق اطلاع مسئولین، طی سال‌های اخیر نزدیک 10 مؤسسه‌های تعلیمی مکتبی تا مکتبی با تجهیزات معاصر گرم‌دهی و دیگخانه‌های زمانوی از حساب سرچشمه‌های مالیوی گوناگون بنیاد و به استفاده داده شده. با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ناحیه، اهالی و صاحبکاران و سخاوتمندان وصل و نصب سیستم متمرکز گرم‌دهی در ابیکت‌های شوبه معارف ادامه دارد. با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ناحیه، اهالی و صاحبکاران و سخاوتمندان وصل و نصب سیستم‌های متمرکز گرم‌دهی در ابیکت‌های شوبه معارف ادامه دارد. امسال ما با جمعیت دارای مسئولیتش محدود قدرت 2010 اویدی دسترس نمودن انگیسنگ شرطنامه بستیم و از طرف کارخانه و ما 530 تن انگیسنگ خوشصفت دسترس کرده شد که 100% نقشه می باشد. همچنین مؤسسه تعلیمی ناحیه‌مان برای زمستان گذرانی 280 متر کوبی هیزم ذخیره کردند و شیشه بندی معیارش 97 متر کوادراتی بود که هر دو اینها هم 100% اجرا گردیدند. 150 لیتر سوزشواری دیزلی ذخیره کرده شد. شعبه معارف ناحیه برای زمستان گذرانی پرره تیار بوده و تمام همون ضرورت هایی که من بعد و میشوند پیدا میشوند تیار است که سری وقت حل کند. در مکتب های ناحیه 19 عدد دیگخانه های خرد و کلان، 622 عدد پیچ های علاوی و 214 عدد گرم کنک های برقی موجود می باشند. در مؤسسه‌های گازپتری ناحیه مسچوح برای تامین فعالیت منتظم و سرانبخش مؤسسه‌های طبابتی در فصل سرما تدبیرهای ضروری اندیشیده شده است. مقدار موادها برای گذراندن دوره تیرماه زمستانی سال‌های 2021-2022 در مؤسسه‌های گازپتری ناحیه 25 تن انگشت، 35 متر کوبی هیزم، 800 لیتر سوزشواری دیزلی می باشد. بیمارخانه منطقوی جماعت دهاتی مسچوح دارای 85 کادر طبابتی بوده تا امروز مقدار ضروری مواد سوخت خریداری و دسترس کرده شده است. عین زمان در بیمارخانه جماعت دهاتی پالدورک نیز 2.5 تن انگشت ذخیره گردیده. این مؤسسه طبابتی اساساً با پیچکه‌های علاوی گرم کرده می شود. даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳри душанбе идома дорад. имрӯз давоталабони ин тадбири фарҳангӣ аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ маҳорати худро нишон додаву барои гирифтани ҷойҳои асосии миёни ҳам рақобат намуданд. гузориши манучер дилёбшоев аз рафти маҳоратсанҷии иштирокчиёни имсолаи озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман таҳия гардидааст. من ز اهلی آریایم روی لوح مرمری هستی شیارم پنداری نیک است گفتاری نیک است رفتاری نیک است شیارم دلنوزا
омодагӣ охиринашро назди дастгоҳи наворбардорӣ сомон медиҳад. Овозашро тақвият мебахшад, то дар назди ҳакамон бо малакаи хос баромад кунаду ба ҳадафи асосияш гирифтани рохат ба даври ниҳоӣ дастёб гардад. таҳсилдида ягон муассисаи тахассусии санъат нест, аммо истеъдоди хуб ки дорад, то даври ниҳоӣ рохат ёфту имрӯз кони бодомро дар озмун намояндагӣ мекунад. имсол ба ман имконият пайдо шуд ки худамро дар ҳамин озмун дар давраи ҷумҳуриявӣ муаррифӣ кунам ва дар шаҳри хуҷанд ҷои аввалро ишғол кардам ва ин сурудро ман интихоб кардам ва устодам инро пазируфтанд ва ин сурудро тайёр кардем. Барои ҳамин баромадам ман 1 моҳ зиёд тайёрӣ дидам. ба ҳамин шакл тоҷикистон ватани азизи ман барои садҳо соҳиб истеъдодон имконият аст то маҳораташонро нишон дода ва ба санаҳои калон роҳ ёбанд. баромади довталабонро нафарони ҳирфаӣ баҳогузорӣ карда ва аз ин миён беҳтаринҳоро интихоб мекунанд. қонеъсозии талаботи ҳакамон низ кори осон нест, зеро ҳар имову ишора, овозу истеъдод ва интихоби матну оҳанг ба инобат гирифта шуда ва сипас хулосаи ниҳоӣ бароварда мешавад. ҳунарнамоии имрӯза барои онҳое ки аз саросари тоҷикистон то ин давр омаданд имтиҳони навбатии ҷиддиву муҳим буд, зеро дар баробари дарёфти рохат ҳамчунин ба маҳорати доштаашон аз устодони санъат баҳои воқеӣ мегиранд. бо ҳамроҳии шогирдамон яхшон дар ин озмун иштирок карда истодем. ин озмун бо ташаббуси пешвои миллати ҷаноби олӣ муҳтарам имоми раҳмон ташкил карда шудааст. имрӯз мо баромадем дар ноҳия ҷои аввал ишғол кард, дар вилоят ҷои дуюм, дар озмуни ҷумҳуриявии ниҳоӣ ҷои нағзи ишғолгирӣ мо ҳаракат мекунем. чанд сол боз озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман барои ҳазорон нафар имконияте гардидааст то санъати овозхонӣ ва навозандагӣ, оҳангсозиву шоирӣ ва ровигии худро рӯи санаҳои калон нишон диҳанд ва миёни ҳам рақобат намоянд. бештар аз ин раҳкушоӣ кунанд барои оянда аз рӯи малака ва маҳорати доштаашон. фарҳангшиносон амалишавии ин тарро имконияти хеле мусоиду хуб барои дарёфти дурдонаҳои ноуфта манидод карда, нақши онҳоро барои рушди ояндаи санъати миллӣ муҳим арзёбӣ менамоянд. зеро ба монанди дилноза онҳое ки ба озмун меоянд маҳорати нотакрор доранду ҳакамонро дар ҳайрат мегузоранд ва маҳз ҳаминҳо метавонанд санъату ҳунари тоҷиконро бештару бештар муаррифӣ намоянд. چهار روز باز در شهر دوشنبه دوره شهری ازمونی جمهوری فروغ صبحی دانای کتاب است ادامه دارد. امروز اشتراکداران از روی نامیناسیون چهارم یعنی خواندن و از یاد کردن آثار ادبیات جهان برآمد نمودند. در این دوره آزمون غالبان دوره ناحیوی از 4 ناحیه پایتخت اشتراک نموده، هیئت وسیع حکمان را متخصصان و کارشناسان ورزیده بخش نظم و نثر، شاعران و نویسندگان و دیگر ایجادکاران تشکیل می‌دهند. گزارش همکارانمان در این خصوص. ҳаминак соли сеюм аст ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст дар мамлакати мо баргузор мегардад. ин тасмим аз ҷониби ҳукумати кишвар бо мақсади баланд бардоштани сатҳи маънавиёти мардум ва соҳиб илм гардидани онҳо мебошад. дар озмун имкониятҳо фароғ аст, яъне хоҳишмандон новобаста аз синну сол метавонанд иштирок намоянду маҳорати худро нишон диҳанд. фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи 5 номинатсия дар 3 давр ноҳиявӣ, шаҳрию вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ баргузор мегардад. даври аввали ин чорабинии умуми ҷумҳуриявӣ аллакай ҷамъбаст гардида беҳтаринҳо ба даври дуюм рохат гирифтанд. шуруъ аз 8 моҳи равон аллакай даври шаҳрии ин озмун оғоз ёфт. беш аз 280 нафар дар даври дуюм дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе миёни ҳам рақобат доранд. ин ҳам аз 4 ноҳияи шаҳри душанбе. соли дуюм аст ки дар озмуни машҳур яъне озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок мекунам аз рӯи номинатсияи хондан ва аз ёд кардани осори адибони ҷаҳон. و مفخر از آنم که امروز در این تالار مقدس اشتراک میکنم از دور شهری. من زیاده از 200 اثرهای نثری و 2000 مصرع شعر از خود نمودم و نامیناسی من که ادبیات جهان است. من با خواندن آثار ادیبان جهان برخود یک دنیا معنی گرفتم، با بسیار چیزها آشنا شدم. چون همه روزه از هر یک نامیناسیون اشتراکداران برآمد می‌نمایند، در روز چهارم غالبان دور ناحیوی از روی نامیناسیون خواندن و از یاد کردن آثار ادیبان جهان اشتراک نمودند. قابل به ذکر خاص است که رفت آزمون از جانب متخصصان و دانندگان خوب ادبیات معاصر و جهان نظارت و حکمی گردیده. جایزه‌داران برای اشتراک در دور جمهوری صاحب راحت خواهند شد.
муҳассилини мактаби бачагонаи санъати ноҳияи восе чоряки аввали соли таҳсилро бо муваффақият ҷамъбаст намуданд. дар ин мактаб 118 нафар кӯдак ба омӯзиши созҳои миллӣ ҷалб гардиданд. аллакай дастпарварони ин боргоҳ дар дастаҳои ҳунарии ансамблҳо фаъолият намуда дар пешрафти санъати миллии тоҷик ҳисса гузоранд. гузориши хоҷа назриев аз фаъолияти муассисаи мазкур таҳия гардидааст. шогирдони мактаби бачагонаи санъати ноҳияи восе чоряки аввали соли таҳсилро бо муваффақият ҷамъбаст менамоянд. юсуфи холаҳмад дар синфи аввал таҳсил дорад. муддати 2 моҳи таҳсил аллакай най менавозад. ӯ мегӯяд ки волидонаш ба созҳои миллӣ таваҷҷӯҳи калон доранд. аз ҳамин сабаб бо розигии онҳо юсуф роҳи мактаби санъатро пеш гирифтааст. ман аз хурдӣ ба асбоби най шавқ доштам. вай ба ман خیلی شوق‌آور میباشد. من از خوردی همین را دوست می‌داشتم که آوازی وی خیلی فورا میباشد. дар ин бахш рамшед муродов устод аст. нозукиҳои ин сози миллиро ба юсуф ва дигар шогирдонаш тибқи нақшаи таълимӣ ёд медиҳад. ӯ хатмкардаи коллеҷи санъати ба номи кароматло қурбонов шаҳри кӯлоб мебошад. дар мактаби бачагонаи санъати ноҳияи восе соли 4-уми фаъолияти кориаш аст. рамшед мегӯяд ки кӯдакон ба омӯзиши созҳои миллӣ таваҷҷӯҳи калон доранд. ман дар ин ҷо дорои 6 шогирд ҳастам ки шогирдои ман бениҳоят шогирдои хуб ҳастанд. чунки дар давоми 2 моҳи хониш онҳо бениҳоят хуб фаъолияту хуб ба дарсҳо ҳозир ҳастану ҳозирҷавоб ҳастанд. омӯзиши асбоби най на он қадар душвор аст, чунки ҳамин асбоби най чунин садое дорад ки ба инсон ҳамчун форам буда ба худ ҳамин инсонро ҷалб менамояд ва барои ҳамин омӯхтани асбоби най бениҳоят осон аст. вақти машғулиятҳо дар баробари садои най инҷо садои дигари созҳои гуногуни миллӣ форам ба гӯш мерасанд. садои рубоб моро вориди ин симхона гардонид. инҷо машқи рубоб гарм идома дорад. идрис наҷмиддинов шогирди соли аввали мактаб аст. овози ӯ хеле форам аст, барои ҳамин ман рубобро интихоб кардам. дар мактаби бачагонаи санъати ноҳияи восе 118 нафар кӯдакон ба омӯзиши созҳои миллӣ, драма ва расомӣ ҷалб гардиданд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид. дар олмон афзоишёбии ҳолатҳои нави сироятёбӣ ба COVID-19 ба қайд гирифта шуд. вобаста ба ин вазорати тандурустии ин кишвар нақша дорад ки дубора ваксинатсияи сокинонро ройгон ба роҳ монад.